Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Решите продолжить книгу Хазрата Ходжи Абдулла Ансори «Кашфул асрор ва ваҳдатул аброр». Кариму муштоқи ту бе ту зиндагонӣ чун кунад? Орзуманди ту бе ту орзуи чӣ кунад? Бе ту ай ороми ҷонам зиндагонӣ чӣ кунам? Чун ту набошӣ дар канорам шодӣ чӣ кунам? Худой ба он чӣ ки шумо мегӯед бинанда аст ва доно аст. Аллоҳу бима таъмалуна басира. Все, что вы делаете, Аллах Субханаҳу ва Таъола все видит и все знает. Он гоҳ ки азми коре кардӣ, паноҳ аз Худой боз кун, ки Худо дӯст медорад кор ба вай супорандагонро ва пушт ба ӯ бозгаштаро. Фаиза азамат фатаваккулу алай Аллахи инна Аллаха юхиббул мутаваккилуна. Когда говорится, совершаешь какое-то дело в Коране, говорит Аллах Субханаху ва Тааля, полагайся, оставляй свое дело Аллаху, положись на Него, потому что Аллах любит тех, которые полагаются на Него, и те, которые полагаются на Аллаха, имеют самого лучшего помощника, самого лучшего покровителя. Марг ду қисмат аст, яке дар роҳи Худо ва дигар дар роҳи шайтон. Он чи дар роҳи Худо ниҳодат буд, шаҳодат буд ва дигар марги орифе буд, ки дар ризои Худо ва хушнудӣ бимирад. Ин ду гурӯҳро, яъне шаҳидон ва орифонро марг туҳфа бошад. Туҳфан алмуъминуна шаҳидан. Смерть бывает два вида смерти существует. Одна смерть – это когда человек на пути Бога умирает, и другой смерть, когда человек умирает на пути шайтана. То, что на пути Бога умирает, это шахада, это мученичество, шахид. И второй вид смерти на этом пути к Богу – это смерть орифа, познавшего человека, который умирает, покидает этот мир довольством Аллаха и с радостью в сердце. И эти две группы людей, шахиды и арифы, для них смерть является подарком. Это дар со стороны Бога. И они в лучшем положении в раю будут. Мард дар роҳи шайтон бар ду қисм буд. Яке он ки бегона зоданду уро, яъне аз кофир зоидан уро ва бегона кофир мурд. Дигар он ки мусалмон зоданду уро ва ӯ кофир мурд, яъне беимон мурд. Второй вид смерти на пути шайтана бывает разделяется на две части. Первый – это когда человек рождается от неверующего, от кафира, живет всю жизнь в куфре и умирает кафиром. Это смерть на пути шайтана. Второй вид из этой своей группы, когда человек рождается от мусульманов, от родителей мусульман, знает, что такое ислам, что родители поклонялись, но он в течение жизни становится кафиром и умирает. Родившись в исламе, умирает кафиром, без имана, черным сердцем. Это смерть на пути шайтана. Ҳар касе ки андеша
до ниши дигар касро ҷӯяд ва маслиҳати вай аз дили вай берун орад. Каждый человек, следующий за кем-то, будет копировать, будет становиться, старается становиться похожим на другого. Ба пайғамбар фармуд ки бо муъминон машварат кун дар коре ки пеш ояд, пас мо ҳам бояд машварат кунем. Саллаллоҳу алайҳи ва саллям мефармояд, ҳар касе ки коре кунад, бо машварат кунад то ба салоҳӣ расаду ба ростӣ наздиктар бувад. Аллах Субханаҳу ва Таъола вменяет пророку, что в своих делах советуйся с верующими людьми. И поэтому мы должны тоже советоваться. И пророк Мухаммад говорит, что тот человек, который советуется, тот достигнет истины, правоты и правдивости. Это лучше к правде, к истине. И Мавлана Руми говорит, машварат идроку хушёрӣ диҳад, ақлҳоро ёрӣ диҳад. Обсуждение приводит к истине. Когда обсуждается несколькими людьми какая-то тема, во время обсуждения рождается истина. И говорит, одни головы помогают другим головам. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям мефармояд ки мутаваккил набошад он касе ки афсуну доғ кунад. Пророк Мухаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям говорит, полагающим не является тот, мутаваккилином не является тот, который является в расстройственный и печальный. Тот, который в расстройстве и в печали, этот человек не полагающий, не может полагаться на Бога. Потому что полагающие, они довольны всегда. У них печали и тоски не бывает. Потому что они знают, что все исходит от Аллаха Субхану ва Тааля. Абдуллоҳ Тустари рахматуллоҳи анҳу таваккул ҳоли Расули Худо ва касби суннати вай аст. Ҳарза бар касби таън карду бар суннат таваккул. Ҳар ки бар таваккул таън кард, бар имон таън кард. Хазрат Абдуллоҳ Тустари рахматуллоҳи говорит, что таваккул – это состояние пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, его дело, его сунны. И муъминонро каромату кофирону аҳонат, дӯстонро навохтасту душманонро аёнат. Дар роҳи кофирон наравед, хуй онҳоро нагиред, онҳо бегонаанду ҳизби шайтонанд, шайтонро меҳмону ва эшонро ба дӯзах кашанд. Аллах Субхану ва Тааля нам говорит верующим, что не следуйте по пути кафиров. Те, которые отвернулись от меня, не следуйте по их пути. Не берите их привычки, их образ жизни для себя. Они чужды мне, говорит, они являются партией шайтана, хизби шайтана. А партия шайтана, он их ведет в ад. Если вы хотите в ад, если верующий хочет в ад, то пусть последует за кафиром, пусть берет их образ жизни, их мысли, их привычки, их разговоры. Он конкретно потом окажется в аду. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля знает и учит нас. Шуморо рахмату мағфират беҳ аз ҷаҳон, ҳарчи дар ҷаҳон аст. Для вас, говорит, моя милость и мое прощение лучше всего того, что есть в обоих мирах. Кунун ки бо ту
ба ҳам суҳбат афзод. Маро дуо кунам ки ба висолат хуҷаста бодоз маро. Саллаллоҳу алайҳи ва саллям мегӯяд ки ба ҳар касе ки сухан ба қадри ақли ӯ бигӯед ва он чи тоби вайро надорад, ба вай маниҳед. Қаламу ва алносан алай қадара ал-ақлуҳум. Пророк Мухаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям говорит с человеком, со своим собеседником, согласно его разуму. И не возлагайте на кого-то ту вещь, которую он не может вынести. Это означает из знания тоже. Человек, который на низком уровне интеллектуального развития, его не надо говорить, допустим, математики. Каждому нужно говорить согласно тому, что он тебя воспринимает, насколько. Ҳар касеро ҷоми ӯ бар ҷони ӯ ҳамсоя кунед, ҳар касеро нақли бо ақли ӯ пайдо ниҳед. Говорите человеку настолько, насколько разум его может принять его. Ҷамъ бе тафриқат куфр асту, тафриқат бе ҷамъ ширк. Ҷамъ айни ҳақиқат асту, тафриқа роҳи убудият аст. Он касе ки дар вай ин ду хислат ҷамъ шуд, бар ҷодаи суннату ҷамоат афтид ва бар тариқату шариат мустақим гашт. Объединение и обсуждения, они вместе бывают. Так же, как шариат и хакикат. Один без другого не бывает. Шариат без хакиката смысла не имеет. Хакикат без шариата невозможно достичь. Это такая связь, и говорит, если шариат это убудият, это состояние рабства, раба Божьего, а джам это хакикат, это свойственно людям, которые достигли высшей степени духовного очищения и прозрения. Поэтому те, которые эти два качества есть, те являются в сунне, те являются на вершине тариката и шариата, они устойчивы. Аҳволи равандагон дар ин роҳ мухталифанд. азмеро се аст, яке азми тавба, дигар аз ин хидмат ва азми қасди ҳақиқат ва бинои ҳама бар таваккул аст. Бинои ҳама дар таваккул аст. Путникам предстоит на пути разные состояния есть. Сначала покаяние, потом служение, потом истина. И основа всего это все собрано в таваккуле. Таваккулро аст азми аст ки шарти он имону, самараи он муҳаббати ҳақ азза ва ҷалла аст. У таваккула есть, говорит, условия, и одним из условий является иман, и плодом этого имана является любовь к Аллаху Субхану ва Тааля. Таваккулро се рутбат аст, яъне се дараҷа аст. Аввал таваккул, дуюм таслим, сеюм тавфиз, яъне ихтиёр ба Худо супоридан, худро тамоман ба Худо супоридан. Таваккул ибтидо аст, таслим воситаву тавфиз охир аст. У таваккула есть три степени. Первая степень таваккул простой, второй это таслим, покориться, третий тавфиз это полностью убрать из себя свою волю, все свою волю подчинить воле Аллаха. Таваккул сифати ом аст, таслим сифати хос асту тавфиз сифати хос аз оз аст.
Таваккуль — это качество простого человека. Таслим — это качество избранных. А тауфиз — это качество избранных из избранных. Таваккуль сифати анбио асту, таваккуль сифати Ибрахим алейхиссалам, тауфиз сифати Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Таваккуль говорит качество пророков, таслим — покорность, качество Ибрахима алейхиссалам, а тауфиз — это качество Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Соҳиби таваккул чун бар ваъдаи ҳақ дорад, соҳиби таслим бо илми ҳақ ором дорад ва соҳиби тавфиз ба ҳукми Аллоҳ розӣ диҳад. Обладатель таваккула обещание Аллаха верит, обладатель таслима знанием Аллаха успокаивается, и обладатель тавфиза волей Аллаха предопределением доволен. онро ки бо тавфиз ҳаст, дар маҷмаъ рӯ райхон осуда ризо аст. Самое лучшее, конечно, это тавфиз, когда человек спокойный, полную себя отдал Аллаху. Ба Худо супорад гарамандагонро кори хешро. Алай Аллаху фалятаваккалул муъминина, говорит в Коране, что верующие полагаются на Аллаха в своих делах. Это Хазрат соединяет тасаввуф и правоту тасаввуфа, что существует в таваккуле разные степени людей в зависимости от их развития духовного. Агар Худо шуморо азиз кунаду нусрат диҳад, ҳеҷ кас ба шумо зарар нарасонад. Ва агар шуморо хор кунад, ҳеҷ кас ба шумо ёрӣ карда наметавонад. ва ман юзлилу ма лаҳу худан ва ман яҳди Аллоҳ ва ма лаҳу юзлилун. Если вас Аллах поможет, дает помощь свою, направит на прямой путь, то никто вас не сможет сбить с него. Но если Он собьет вас с пути, и если Он вам хочет причинить какое-нибудь страдание, то никто вас не спасет от него. Ни один человек не поможет вам, не сможет помочь. Все во власти Аллаха. Хуа алай кулли шайин қодир. На все способен. ҳар ки имрӯз ба чизе хиёнат кунад, фардо ба растохез он чизро орад ва беобрӯй ба он шавад, ва агар ки гузашта ва он чизе буд. Ва ҳар ки хиёнат кореро бикушад, вайро ҳам чандон гуноҳ буд ку ва уқубат азоб. Тот человек, который совершит какое-нибудь предательство, он его в конце увидит. И каждому человеку, согласно его валикули дараджоти бима амолакум, от ваших дел зависит ваша участь. Зулм дар Қуръон бар чор маъни аст. Якум нуқс аст костан, яъне кам кардан, ва чизе ва зулми мардумон, зулми банда ва зулми мардумон аст бар якдигар, яъне ки якдигарро зулм мекунанд ва ҳуқуқи якдигарро поймол мекунанд. сеюм намуди зулми банда аст бар нафси хеш, ки дар маъсият берун аз ширк мекунад. нафс бар инсон зулм мекунад. зулм аст бар маънии ширк овардан ба Худо. инал ширка лазулмул азима. Инама юшрика аль-зульмаль азима. Это самый, кто делает ширк, тот делает большое зло для себя. Дузах қабатҳо дорад.
аввалин қабати дузах ҷаҳаннам аст, ки дар он гунаҳкорон ва хиёнаткорон дар ӯ оташ нест, аммо ҳарорати оташ ба он мерасад. ва он ҷои осиёни уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. Қабати якум. В аду есть слои. Первый его слой, самый легкий его слой, с поверхности если взять, Джаханнам называется. Там есть грешники, предатели, плохие люди. Там огня нету, но температура сильнее огня там. И там место грешников из умы пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Это грешники из мусульман, которые будут в аду. Қабати дуюм лаз, сеюм сахар. Второй слой это лази называется, третий сахар называется, чаҳорум хатимат, панҷум ҷаҳаннам, шашум саир ва ҳафтум ҳавия. Четвертый слой хатимат, пятый ҷаҳаннам, шестой саир и седьмой хавия. ин шаш табақа и дузах аз дуюм то шашум ҷои кофирон асту мунофиқон асту мушрикон аст, ки дар он ҷовидон мебошанд. Кроме первого слоя, остальные со второго по седьмой слой — это место для кафиров, это место для тех, которые ширк делали, мушриков, это место мунафиков, в котором они будут вечно находиться. Только из первого слоя верующие, которые согрешили, их будут наказывать, потом Аллах Субхану ва Тааля их выведет оттуда. Аҳли биш ҳама яксон нестанд ва дараҷоту мувофиқате доранд ба қадри аъмолашон ва аҳли алҷаннатул бихишта. А люди в раю находятся тоже много слоев, и люди в раю не бывают на одном месте, положении, степени разные есть. В зависимости от их совершенных дел, в зависимости от того, кого Аллах приближает к себе. Дар Али Джаннат, самое высокое место Али Джаннат, в Джаннате 100 степеней есть. Саллаллаху алейхи ва саллям дараҷоти биҳишту фосилаи дараҷотҳои биҳишт фосила байни замину осмон аст. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что ступеней в раю настолько много, это подобно расстоянию между небом и землей. И еще говорит, что 100 ступеней есть. Очень их много. И каждого, кто в рай будет, в разных степенях будет. Он ки ба шумо расид, аз шуми мухолифати шумо буд. Все зло, которое к вам приходит, от вас самих. Он чи рафт ба қазо аз қадар хости Худо рафт. Все, что приходит, все, что уходит, это предопределение Аллаха. Гуфтам ки бар оз авж бар ин шуд бахтам, вазмуд ниҳоди чун Сулаймон тахтам. Акнун ки ба бими ҷону хират барсохтам, аз боши дунё наёмад рахтам. Аз банди дунё наёмад, наполид рахтам. Ҳеҷ душман туро чун ҳавои нафси ту гандатар нест. Нету у тебя врага сильнее, чем желание твоего нафса.
Чун нафс душмани қавитар буд, ҷиҳод бар вай сахттар буд. Говорит, так как нафс является самым сильным врагом для тебя, то и воевать с этим нафсом надо также жестко. Бо халқи Худо ва бо сулҳ бо нафс биҷанг. Будь, говорит, с народом в мире, но с нафсом всегда будь в состоянии войны. Всегда надо держать нас под контролем. Бо худ зипаи ӯ ҷангҳо дорам ман, сад гуна зи ишқ рангҳо дорам ман. Дар ишқи ту аз як маълумати бехабарон бар ҷону ҷигар хадангҳо, тирҳо дорам ман. ҷиҳод бар нафс фармуд саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ҷиҳод бо кофир дар зоҳир асту, ҷиҳод бо нафс шаҳовати нафс ниҳонӣ аст. Пророк Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам сказал нам джихад с нафсом. Внешний джихад – это с кафиром, а внутренний джихад со своим нафсом. Внутренний враг сильнее. Мушрикон куфрро хариданду имонро фурӯхтанд ва Худойро гӯш накарданд, яъне таслим нашуданду ва ба ҳамин кофир шуданд. Касе ки фармони Худойро иҷро намекунад, кофир аст. Ба мисоли Иблис. Мушрики купили куфр и продали иман. Они не покорились Богу и стали. Кафир – это тот, который отказывается, непослушный, не слушается. Отказывается и не слушается. Тот человек, который приказ Аллаха не выполняет, отказывает умышленно, не хочет, не будет, этот человек кафир. И примером является Иблис, который не подчинил пророку. Не подчинил слово Аллаха. Поклониться человеку. Хок дар гур чор касеро, анбиё, уламо, шаҳидон, ҳофизони Қуръонро ва инҳоро намехӯрад. Говорит, земля в могиле 4 группы людей не съедает. Это пророки, это улемы, авлия Аллаха, это шахиды и это хафизы, чтецы Корана. Иншаллах, книга завтра продолжается. Будет время, продолжим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.